хушхабар тамошобинони азиз, акция боз ҳам акция нигоҳ кунед. То ида аксияи грандиозни рафтестай дар мағозаи 1001 лухт ҳангоми дар 30 сомон харидорӣ кардани мисол ягон маҳсулоти ҳамино шумо соҳиби туҳфа мегардед. Як бакалаки фасон шумо да туҳфа метиҳанд. Бинед чӣ хел нағз борошон ҳам арзонай, ҳам ина марамат 30 сомон да харид мекунед, яке аз анами бакалои фасона туҳфа мегиред. Хулоса то боре ки мисол шумо харидтон зиёдтар шава, анами хел туҳфаҳо зиёдтар мешавад. 100 сомон да харид карден, туҳфа калонтаракай. 1000 сомон да харид карден, боз ҳам зиёдтаракай туҳфаш. Бозори Корвон, поёни бозори Корвон дай рӯ ба рӯи ҳафтахтар тамошобино нигоҳ кунед. Рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги новостройкаҳо даянд. дӯстони азиз нигоҳ кунед. 1001 лухт бори чандум шуд ман аз иҷа навор мегирам. Аллакай ҳама медона иҷара ҳам пасудои фасон ҳамаи чӣ доранд. нигоҳ кунед 1001 майда чӯйда ҳастай дар иҷа. нархҳои арзон кате. Марамат биёен харид кунед, соҳиби туҳфа гардед. борои навинка омадагиҳои тамошобино дар 1001 лухт хостум нишонтон будем. Анами хел тифалои фасон хишругиша бинед чӣ хел необычный фасонай. Сифатчам беҳтарин сифатай. Баъд медонен чи ҳозир то охира гӯш кунед, ман шумода чира мефаҳмонам. Нархи и тамошобино нархаш 110 сомонай донада, оптови агар гирен 84 сомон мешава. Марамат боз як аксияи грандиозне рафтестай дар ин нуқтаи савдо ҳангоми дар 30 сомон харид кардан ку аллакай шумо соҳиби як бакали фасон мегарден. 600 сомон да харид карден, пас шумо соҳиби 20 бакал метиҳанд. то на 600 сомон да бор мегирен бо нархи дастрас, бо 20 бакали дига туҳфатон метиҳанд. тамошобинони азиз, и хеле шанса айдаст натен. ҳам нархошон арзонай, ҳам ина марамат биненда чӣ хел шансои хуб, туҳфаҳои беҳтарин. баъд медонед духтарако вақте 1000 сум да харид мекунен, ҳам мисол нархи оптум ҳамин чизо ҳисоб мешава шумода, ҳам ин қадар туҳфа мегирен. И аксияҳо ҳамаш дар 1001 лухт. бозори Корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар мағозаи 1001 лухт да пешниҳод шидагиай. марамат то ида аксияи беҳтарин рафтестай успед кунен, тамом нашида омада харидорӣ кунен. марамат таги новостройкаҳо дай ба осонӣ меёбен. миқадар наборакҳои фасон омадагиай тамошобино дар 1001 лухт хостум нишонтон будем. сифатошон да гап набуда инекем духтаро нигоҳ кунед. иҷа дайна анам хел чемоданчик даяй метавонед ҳам хел дар рӯи дастархон гузорен. аҷоиб хушрӯ корчаҳошам фасонай узор дорай. диден вилкаҳошам қошуқошам қошуқча дорай. хулас беҳад модели хушрӯ. нарх бошад нархи беҳтарин. медонед чанд сомонай анамин набор инами сундучок чанд сомай? 150 сомонай донада. 10 та боло гирен 119 сомонӣ мешава оптовиш. марамат 1001 лухт биён ё ки 1000 сум да аз амин нуқтаи савдо харид кунен ку аллакай ҳамин чиза шумо да оптови ҳисоб мекунанд. баъд ҳозир грандиозни аксия рафтестай дар 1001 лухт ҳангоми 30 сомон да харид кардан аллакай шумо соҳиби туҳфа мегарден. яъне як бакал мегирен. вақте ки 600 сомон да харид мекунен ку 20 бакал шумо да туҳфа метиҳанд. бовар мекунен беҳад арзонай борошон ина дидестен качественияй. баъд инчунин туҳфаҳо доранд. бозори Корвон ира бинед чӣ хел хушрӯ. бозори Корвон тарафи ҳафтахтар рӯ ба рӯи ҳафтахтар мешава. ино таги новостройка дан якм ошёнада 1001 лухт. суроғашон айна пурра ман шумода фаҳмондум. иҷада бо инчунин нигоҳ кунед. дона гираку қанд гираку мева гирак ҳама чи омадагиай. мана моделакҳои фасонакаш биёен барои ид ҳатман харид кунен. ина ёку ҳамаш оригиналанд. диден сетагаи фасона бинен чанд сомай? 200 сомонай оптови 1000 оптовиш 175 сомон. хулоса беҳтарин вариантҳо и дона дар 1001 лухт. ина ин моделакҳоям фасони бад будиянира бинен. пасудои новинка омадай духтарако дар 1001 лухт хостум нишонтон будем. ира бинен косои фасон 8 сомонай. 10 та гирен аллакайра оптов ҳисоб мекунанд 8 сомонӣ. дона гирен 10 сомон. мана баъд тарелкаҳошам ҳастай. баъд бо як хушхабари дига касе ки аз 1001 лухт дар 30 сомон харидорӣ мекунад ку як бакал туҳфа метиҳанд. вақте шумо дар 600 сомон харид мекунед ку ҳам нархҳои арзон мегирен мисол борошона, ҳам шумо да
20 та бакал туфа метиан бовар мекунен ягон ҷодаи хеле акция нестай лекин дар 1001 як лухт барои муштариҳо анам хел грандиозне акция идона пешниҳод кардагиам ки дар 600 сомон харид карден 20 та бакал туфа мегирен. Бозори Корвон тарафи Ҳафтахтар рӯ барои Ҳафтахтар мешава поёни бозори Корвон ай таги навастрои кода як мошинада 1001 як лухта рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Пасдора фасониша диден хушрӯй астай ки пасдоршонира бинен чанд намуд доранд ҳамаи моделҳо ҳаст. Марамат нархҳои беҳтарин анай косаҳои калонам будай 9 сомон оптовиш дона 11 сомона 10 та гирен аллакай шумо да 9 сомонӣ ҳисоб мекунанд. Оптови аз 10 та сар мешава. ҳозир ман бакалорам нишон тиҳам як буракак бинен да бакалошонам чихо хушрӯвай ҳамаи моделҳо ҳастай диден мана 8 сомон оптовияй дона 10 сомонӣ мана бинен чихо зиёдай интихоби ҷада инаша инашта хушрӯ инаша инашта ин шамора бинен тамошобино чихо хушрӯан сердечкаяй мана марҳамат шамои фасон нархшон донаш 5 сомонай оптови яъне ки ай 10 та боло бигирен ку 2.5 сомонияй ҳамха хушрӯчаяй баъди ҷада инчунин анай хел шамо омадагияй ин чанд сомай 5 сомон як пачкаш як пачкаш 5 сомонай оптовиш 3.5 сомон як пачкада нигоҳ кунен чандта дора баъд анаира бинен чихо фасон 7 сомоная ивай дора светилник дора духтарако донада бошад 5 сомон марҳамат 1001 як лухта ба медонед хушхабар акция рафтестай барои ид ҳамагӣ дар 30 сомон харид кунен ку шумо да як бакали фасон туфа метиҳанд ина марҳамат иҷада инчунин канцеляриям иқа хушрӯи блокнотико ина барои кӯдако бисёр мепурсанд марҳамат 5 сомонай дона оптовиш 3 сомон бовар мекунен фломастерои хушрӯ крему ина чизе ки дар кӯрайтона канцелярия мехоҳен риштаву сӯзану парфюмерия мехоҳен хулас ҳамаи чи дора 1001 як лухт бозори Корвон даянд ина 30 сомон да харид карден я бакал падаркатон метиҳанд леки агар 600 сом да харид карден ку 20 бакалтон метиҳанд туҳфа и хеле акция дига ҷуда нестай духтарако марамат биёен бозори Корвон тарафи Ҳафтахтар рӯ барои Ҳафтахтар тамошобино поёни бозори Корвонан ино дар таги навастройкоян якумошонада плакачон ҳаст 1001 як лухт биёен борошона бинен 1001 майдачавида доранд тамоми чизе ки хонада дар кӯрай духтарако ина меёбен марҳамат бо нархи дастрас тамошобино барои ид игрушкаҳои арзон пурсидан марҳамат ман шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам ина барои кӯдакотон да гирифтан ягон кӯдакои хеш табор да тақсим кардан мана марҳамат беҳад хушрӯ игрушкаҳои арзон ҳам духтарона ҳаста иҷада ҳам писарона инам ино оптовиш оптови ай 10 та боло бигирен оптови ҳисобтон мекунад ин як пачкаша гирен аллакай оптови мешава нархаш медонен чанд сомонай 5 сомон намедонаш 5 сомон меафта ира бинен чихо хушрӯча кукла ҳама чи дора бо сифатҳои беҳтаринан бори хитоя ина марҳамат чанд намуд дора 5 сомон донаи куклача леки агар як дона гирен ку як донаш 8 сомая як донаш 8 сом анаки бачагира бинен духтарако иҷа игрушка бисёрай анай хел мошинчаҳои фасона диден калони хушрӯвай нархшон 10 сомонай дона бигирен дона 10 сомонай оптови гирен 4.5 сомон фасониша диден оптовида 4.5 сомон меафта ана ино 7 сомон донадаяй оптовиш боша 5 сомон ай 10 та боло гирен оптовитон ҳисоб мекунанд ба як хушхабар ки иҷада ҳози худаш да акция рафтестай ку касе ки 30 сомон да харид куна як туфа мегира як анами бакалаки фасон туфа мегира баъд нигоҳ кунен да тамошобино анами хелва яко ҳастай наборако ин нархи набор худаш чанд сомай ҳамин набори калон ва ира виден духтаро чихе хушрӯ набора диден чихе фасонакай инами набори хушрӯ 7 сомонай леки агар оптови гирен яъне 10 та боло бигирен ку 5 сомону 20 дирамай ҳам медонен нархи арзон мегирен ҳам соҳиби туҳфа мешавен иҷада ина иша диден духтарако чихе хушрӯ мана пистолетикам ҳастай мана нигоҳ кунен ина хел бозичаакоям ҳастай хулас бозичаҳои фасони арзон иҷада бисёрай ина биёен бо аз наздик бинен необычниянд ҳамаш ина мошинчаҳои майда чанд сомай 6 сомон ами пачкаш диден 6
оптовиш 4 сомона. Ина диден мошинча 1 сомонӣ меафта. Тамошобино ина бори арзон, игрушкаи арзон мепурсиден. Ина ми донаш 1 сомон меафта оптумда. Марамат дар кортон боша, ҳатман 1001 як лухт биёен ва иёра бинен духтарако ёшам хушруча. Иё чанд пул бусан? 10 сомонаи оптовиш чи? Ира диден ва шок 4 сомону 20 дирам ае мана марҳамат духтаро 10 та гирен 4 сомону 20 дирами метиян. Донада 10 сомон. Иноям хушрай фонарикчо барои кудака мана марҳамат хулас ку борошон да гап нест. 1001 як лухта мепурсен гиҷодай. бозори корвон духтаро поёни бозори корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар мешава. Ина марҳамат дидена намун тараф ҳафтахтара. Ино дар таги навастройкаян якум ошёнада. Ина биёен аз наздик боракошуна тамошо кунен, харидорӣ кунен. 600 сум агар харид кунен ку 20 та бакал падаркатон метиҳан бовар мекунен. Марҳамат биёен. Ина духтарако барои чой, кофе, анам хел баночко присдагӣ биден. Тамом шуда буд. Бина бо омадаи лошкача, кришкача дора худаш шишагияй беҳад фасон. Медонен чанд сумай? 6 сомонай оптовиш, 9 сомонай донада. Марҳамат иҷада ҳозир чанд новинкаи дигам омадаи нишонтон метиҳам. ҳатман навора тамошо кунен. Ана ин намудако ҳаст. Ино 11 сомон донадаяй оптовиш чи? 7 сомон. Мана марҳамат оптовиш ай 10 та боло гирен оптови соптон мекунан. Иё бо комплект ҳам ҳаст. Ози комплектча нишон метиҳем. Як буракак биненда. Ино 24 сомон донада. Оптовиш 22 сомон. 21 сомону 50 дирам да. Хулоса мана марҳамат 3 та дора шишагӣ фасонак. Баъд медонен дар 1001 як лухт акция рафтестай. Касе ки ҳамин 30 сомон да харид кунаку аллакай як бакал туҳфашон метиҳанд. касе ки 600 сум да харид мекуна 20 бакал туҳфа мегира бовар мекунен. И хеле акция ягон ҷода неста. Лекин 1001 як лухта барои муштариҳо пешниҳод кардагиам. Кутакура бинена мошинчаҳора бозӣ кардастиян. Ина мошинчаҳом қа арзон ай бовар мекунен. духтаракои хушрӯ ина миёра вақте мехарен ку 4 сомону 20 дирам ай. Донада 10 сум ай оптови ай 10 та боло бигирен 4 сомону 20 дирам. И дам хали тиантона зурай а? Ина кудако хурсандан бигирен тамошобино. Чи намуд гӯшпоре ки дидестен ку ҳозимаш мода пурра карда нишон метиҳам. 3 сомонай оптовиш ай 10 та боло бигирен 3 сомониш мода метиҳанд. ира бирен бори хитояем қа хушрӯ интихоб хеле ва хеле зиёдай бижутерияи оригинал. марҳамат и шанелкоша бинен чихо хушрӯ размери калонуш майдаш чакадом намуд гӯшпоре маҳқулайтона. марҳамат ина 3 сомон. агар дона бигирен тамошобино 5 сомон ай донаш. ина туҳфа бигирен дар ид барои духтарако барои дугонаотон. марҳамат 3 сомон. оптов дона бошад 5 сомон. мана оптовиш 3 сомон дона 5 сомон. мана диден ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ. бо медонед як хушхабари дига вақте шумо омада аз ин мағоза харид мекунен ку ҳамин 30 сомон да харид бикунен ку шумо да бо як бакал туҳфа метиҳанд. нигоҳ кунен да 10 та гӯшпор мегирен аллакай шумо да 30 сомон да метиҳанд бо як бакали дига туҳфа метиҳанд. и хеле акция ку дар ягон ҷо нест. лекин дар 1001 як лухт барои муштариёшанам хеле акция сар додагиай. муштариёра беҳад дӯст медоранд. барои ҳавай тез акция карда туҳфа метиҳанд. 1001 як лухт дар бозори корвон ай поёни бозори корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги навастройко даяй якум ошёна да. ина биёен ина хе зажимоям ҳаста. иё чанд пулиян? 5 сомон ай оптовиш чи? оптовиш 3.5 сомон. мана марҳамат нигоҳ кунен чихо фасон. ира бинен зажимои хушрӯ ягон ҷодаи нарх нест. лекин 1001 як лухта шумора анам хе нархҳои арзон интизорай. ҳатман биёен. ира бинен аҷоиб хушрӯа ҳамаи чи доранд. тамошобинон нигоҳ кунен анам хел сувенир бар ин омадагиай. марҳамат ина каседа дар корай инора дар ягон анам хел тарелкача мегузорен об метен и анам хел мӯйсараш вай мешава сабз мешава. мана газон бар инай алаф меброя. дар ёдтон боша ман навор гирифтагӣ будам бисёриё харида буданд бисёриё дабо нарасида буд. марҳамат 1001 як лухта омадай бинед барои туҳфа хушрӯ.
нархш 9 сомон ай. Оптови гирен 5 сомон. 10 та гирен яне 5 сомони. Нигоҳ кунед. Баъд 1001 як лухта бо чӣ омадагай. Анам хел подставкоя я барои телефон ай. Подставко барои телефон ҳастай. Ҳар чизакои хушрӯ омадай. 10 сомон ай донаш. Леки оптови гирен 4 сомони. Мана бинен нохун мепурсан. Нохунашона бинен. Ина моделои нав гуфти гапо 5 сомон ай оптовиш донада 10 сомон. Мана ина инора бинен барои телефон подставка 4 сомон оптови донада 10 сомон. Кистичкора набор шадиден духтаро чиха хушрӯ. Вай борошона бинен. Мана ира бинен чиха фасонакай. 3 сомон будай оптовиш донада 5 сомон. Мана иша ишта хушрӯ, иша ишта хушрӯ. Бо ҳози акция рафтестай ку касе ки дар 30 сомон аз ин мағоза харид мекуна ку як бакалаки фасон туҳфа мегира. Марҳамат ҳама намуди брелокоям ҳастай. Ина брелокам дар кортон бошад тамоми намудуш дариҷа ёфт мешава. Марҳамат биёен. Бозори Корвон поёни бозори Корвон даяй рӯ ба рӯи ҳафтахтар 1001 як лухт таги навастрой кадан. Ана у тараф ҳафтахтар ай тамошобино биёен. Посудаҳои оригинала хостум шумо дар нишони тем тамошобино нигоҳ кунен. Новинкои хушрӯе омада. Ира бинен. Нархошам нархои беҳтарин. Баъд чӣ хеле медонен ин нуқтаи савдо тез акция мегзарона. Ҳам бо нархи дастрас харид мекунен, ҳам соҳиби туҳфа мегарден. Ана ин намуд ва якора биненда қанд гирак пирожница хулас ҳама чида мешава. Деэтажай оригинало нархошон донада 100 чанд сомон? Анай болобдагио 170 сомон сифати олиш тамошобино. Оптовиш боша 152 сомон ая. Оптовиш 152 сомон. Оптови вақте ки аз 1000 сум зиёд харид мекунен ку аллакай шумо да оптови ҳисоб мекунан. Ана ёш чанд сум меяд? 280 сомон, 244 сомон оптовиш. Ина 280 сомон донада 244 сомон оптовиш. Ай чортага чи? Нешам хушрӯ ҳа. 300 сомон донада я. Мана марҳамат касада дар корай биёен оптовиш боз ҳам арзонтар мешава. Иҷада қанд гирак, мева гирак ҳамаи чи доранд тамошобино. Баъд медонен акция рафтестай касе ки дар 30 сомон харид мекуна аз мағозаи 1001 як лухт аллакай соҳиби туҳфа мегарда. Ҳамин 30 сумда харид кунен ку як бакалаки фасонтон метиҳанд. Леки 600 сумда вақте харид мекунен ку 20 бакал туҳфа медодиам. бовар мекунен. Боз поёни бозори Корвонай нигоҳ кунен. Ана вай ҳафтахтарай диден иҷа таги навастройкояй. Мана 1001 як лухт плакатшон ҳаст. Ба осонӣ пайдошон мекунен. Ина биёен бо рӯзҳои наздик пасудои фасони идона медроя. Биёен аз новинкаҳошонам қафо намонен. ҳам соҳиби туҳфа мегарден, ҳам пасудои арзону дастрасу хушрӯра харидорӣ мекунен. Ира бинен.